Хуб, дуруд ҳамватанои азиз, бинандагони гиромӣ. Дуруди Худованд ба хонаводаи якояки шумо бод. Худо кунад, ки ҳамаи шумо тансиҳату хонаобод бошед. Имрӯз масъала камтаракак дар бораи бисёр ҳамун одамое, ки намедонам, ака, шояд баъзеҳоам хеле интересовать кунад, аммо ман бештар саволҳое, ки барои ман метиҳанд инсонҳо, ман дигар хел тасаввур дорам дар бораи ӯ инсон. Дар ҳолате ки ӯ инсон аз ман мепурсад, ки ин Эмомалӣ набераша вазифа дод, ту чӣ фикр дорӣ? Мисли ҳамоне, ки ҳамун дар Ҳоҷи Мирзо дар ҳайси духтар савол додагӣ ворӣ мешавад. Дар назари ман ҳамин хел метовад. Намедонам, шумо чӣ хел қабул мекунед саволҳоро, манам хел қабул мекунам. Ман дар инҷа навиштам, ки тоҷик ва гург, яъне гург, тоҷик, яъне фарқиш чи аст? Ҳамин дар олами ҳайвонҳо мегӯем, ки гург гуфтани як ҷонвор ҳаст, медонед ва мешиносенаш. Бисёр, бигӯем, ки ҷонвори сарҷам ва, бигӯем, ки ҷонвори ғаюр ва ҷонвори, бигӯем, ки охотник аст. Ва дар олами инсонҳоям мардуми Тоҷикистони мо, мардуми тоҷикҳои мо, тоҷикистониҳои мо ҳамун як феҳле, бигӯем, ки гирга доранд, яъне дар любой ҷо охота мекунанд, зиндагишона меёванд ва, бигӯем, ки яъне муҳтоҷ намешаванд, наметалбанд. Ва, бигӯем, ки хеле дар любой ҷои дунё агар бибинед, ҳамун ранги гирг вори тоҷики мо, мардуми Тоҷикистони мо охотаи хича мекунад. Любой кора, фарқ надора, любой кор аз мезана. Гиргам ҳам хеле фарқ надора, пеш буда пишик туғри мея, саг туғри мея, одам туғри мея, ҳайвон туғри мея, говай, бизай мезана. Гуфти ҳам гапо, ризқша меёва, мехӯра, мерава. Ҳамин мардуми тоҷики мо ҳам амо айнан, бигем, ки ҳамун мисли як гирг барин аст. Агар олами ҳайвонода кадомет қизиқ дошта бошед, дар ҳамун зиндагии гиргоро як бор тамошо кунед. Вақти гиргҳо танҳо мемонанд, айнан ҳамин мардуми тоҷики мо ворӣ мешаванд. Имрӯза зиндагие, ки мардуми тоҷики мо дорад, гӯем, ки айнан ҳамин зиндагира, дар ҳамин хел зиндагӣ мешавад. Яъне дигар, бигӯем, ки думбиша ҷиқидагӣ, дута гова бина, миси мегреза, ҳамла кардан да дух намекуна, мерава, ягон алаф ҳам мехӯра, ягон чиз биёва, ягон мурдагӣ пурдагӣ боша, мехӯра. Фақат зуруш ягон қуянча пуянча, ягон мирғ пирғ, ягон чӯҷача пуҷача да мегзара. Дигар ягон чизҳои крупный да ҳамла намекуна, фақат димшаку тай почошта кадак мегарда. Сабаб чӣ мешава? Яъне ки гирг аз як, бигӯем, ки стая чизе, ки ҳамла мекардагӣ, дар як ҳолате, бигӯем, ки димша меҷиқа мегарда. Ман камтар ҳамин дар бораи гиргҳо тамошо кардам, навор кардани набудам. Баъд умуман ҳамин зиндагии худмонро тасаввур кардам, омадам, воқеан мо гирг будаему. Ҳамун ҳозира шароити мо ҳам ҳамун шароити, бигем, ҳамун гирг будааст, ҳамун хел мондагӣ будааст. Бибинед, кай вақт гирги хелӣ мешавад? Дар ҳолате, ки гирг ҳамун вождь стаяра мекашаку, ҳамун мембра. Ҳамун ки мурд, гиргҳо байни худошон ҷанг мекардиянд, яъне ки ки вождь мешавад. Дар ин ҳолат ҷанг кардан, ҳамун чандта гиргҳои зуру ҳастанд, байни худошон ҷанг карда, якдигариро мекиштиянд. Аҷибира бибинед, Яъне ман барои чиро дар зиндагии Тоҷикистони мо, мардои тоҷикои мо муқоиса кардам? Гирга агар ки вождь ш бимбира, стая ра вождь и гирг бимбира, баъд гиргҳо, бигӯем ки, ҳар якташ мехосташ вождь шава. Яъне уҷа интихобот намешава, голосование намешава, ҳар якташ мехостааст, ки вождь шавад аму стая да. Баъд ҷанг мекардиянд байношон, яъне ки зурҳо байношон ҷанг мешавад. Хулас, иш мембра, уш мембра, иш мембра, уш мембра, ҷанг карда якдигар қатъе. Баъд амо вождь мешидагӣ, главный зурам рани мешава, барое ки ҷанг мекуна ку, чанд тақати ҷанг мекуна, мезана, бояд зур дар уҷа вождь шава. Яъне стили гиргами аст. И рани мешава. Агар ки и саломат мона, намбраи рани шиданаш, дар и ҳолат, бигем ки, баъд стая сарҷам мешидааст бозгашта, яъне зери қанати и. Агар ки и ҷанг карда, чандтаҳо қати мурда мона, стая бесоҳиб мемондааст, яъне стая вождь надора, бесоҳиб мемонад. Баъд тит мешаванд, баъд тит мешаванд. Дар ҳолате ки тит шидан, баъдам хеле димбошона баъд тай куношонда ҷиқида, гуфти ҳаму гапо, вождь надоранд, ҳар ка худаш ба худ шай, ҳар ка, гуфти ҳаму гапо, худаш ризқи рӯзӣ мекова, дига ҳеч ка ҳеч кара парво надора. Ҳами димбошона ҷиқида, хароб шида, дурун дуруни алафода мегашта диянам тари ис медаванд, ус медаванд, ай киҷо чи биёвам бихӯрам, зур бия алафам мехӯра, любой чира хӯрда, бигем, намедонам, доно, баргои дарахтам мехӯра, любой чира мехӯрда будааст, лишь бы выживать кунад. Дар ҳолате ки стая вождь надорад, бигем ки, ҳамун саркаш надорад, яъне идея медодагӣ: давай вперёд, и тараф мерем, инаиҷа мерем, инаиҷа хунук мешава, инаиҷа бояд кор кунем, и кор кунем, ҳам хел, бигем, мешидааст. Барои ҳамун ман муқоиса кардам. Солҳои 90, бигем ки, мо як вождь, бигем ки, моро держать мекард, меистод, ё зурӣ буд, ё нозурӣ буд. Вақте ки ӯ шикаст хӯрд, мо дар дохиломон худомон задем, ки кӣ вождь мешавад дар иҷа, яъне кӣ зур бояд боша, кӣ ҳукумата мегирада, вождь мешавад. Иш иша зад кишт, иш иша зад кишт, иш иша зад кишт, иш иша зад кишт. Хулас, дар дохили гиргҳо ҳам баъзан вақто, баъзан шакалошам вождь мешида будааст, яъне ки ҳамун гиргҳоро мекаша. Баъд ӯ мекаша, мебара, нотуғрӣ мебара, баъд гиргҳо ӯро мехӯрда будиянд. Вақте ки вождь ошибка куна, гирг гарене ба ақл будааст дар ҳамин соҳа, агар ошибка куна, баъд ӯро мехӯрда будиянд. Бибинед, замоне ки гирг духтарош дар ягон аз гиргҳои бегона биёя, агар ҳамун территорияда, бигӯем ки, ӯра титипит мекарда будиянд. Вақте ки вождь мембара, гирг тит мешава. Оли бибинед, хитон бибинед, ман просто ира муқоиса карда истодам. Вақте ки вождь мембара, гирг бесоҳиб мемона, стая бесоҳиб мемона. Бигем ки, ҳатто ки параҳои гиргҳо ҳастанд ку, яъне зану шӯбарӣ мегарданд, ам параҳо розӣ мешида будааст, ки иёра дар ягон стая қабул кунанд, хос через ҳаму духтар, яъне гирги духтар. Яъне ӯ мерава, бачаҳои ӯ да дымша тов мета, баъд меоя, ира қатиш мебурда будааст. Мегуфта ки ҷурамай, шиносмай, намегуфта шумай, мегуфта ҷурамай, шиносмай, бе қатитон моро бигирен, ина ма дар ихтиёртон. Хулас, хел агар нигоҳ кунем, ҳамин зиндагии мо аслан ҳамн зиндагӣ ҳам мисли гирг будааст. Мо аслан мардуми Тоҷикистон ва тоҷикҳо воқеан ҳам як гирг ҳастем, ки дар дунё беҳтарин охотник ҳастем ва беҳтарин, бигем ки, метавонем ҳамаи кормона бикунем. Фақат мутаассифона мо ҳамун як вождь надорем, яъне ки як инсоне ки реально ҳаст ку, реально, гуфти ҳамун гапо, меиста, гап мезана. Солҳои 90 бибинен, яъне гиргҳо ба стая ҷидо мешаванд, худошонам байни худошон ҷидоам мешаванд. Мо тоҷикҳоам айнан ҳамун стили ҳамун ҳамун зиндагии ҳамун гирга кардем. Соли 90 мо ба стая ҳо ҷидо шидем, тақсим шидем, яъне як тараф як тараф ва тарафи дигар дигар тараф. Мо ба гуногун стая ҳо ҷидо шидем ва ҳар якта стая ба хича як вождь и хича дошт. Бибинен, агар ки Сангак Сафар ё Лангарӣ ё Ёқуб Салим дар ҳамун соли замонаш, ё ки Ғафор Сидой дар соли замонаш ва ғайраҳо, агар ҳами ҳар мегуфтанд ку, ҳар мегуфтанд, ҳамун гирдванаш, яъне атрофаш. То любой кора мекарданд, фарқ надошт. Ҳами ҳар мегуфтанд, мезаданд. Ҳамоне ки ҳамун гиргам, ҳамун вождь аш пир мешава, охота карда наметона, худаш дар асл охота карда наметона, аммо ҳамаи ҳамун гиргҳо ҳамун идеяи ҳамуро гӯш мекунанд, яъне мебара любой ҷо ва охота даму ҳар мега ку худаш меиста, ӯ мераванд, амо охота мекунанд, мекишанд ва меоранд, доля и шефа метанд. Хулас, яъне ҳамин зиндагии мо агар нигоҳ кунем, мо аслан аз ҳамон ягон зиндагӣ, бигӯем ки гиргҳое ки дар ҷангал ҳаст, ягон фарқият надорем. Фақат фарқияти мо, чизи мо, проблемаи мо мисли проблемаи ҳамун гиргҳо ҳами аст, ки баъд аз мурдани вождь ё ки рафтани вождь мо дар интихоби вождь иштибоҳ мекунем. Хай ку ӯо ку гирг ҳастанд, ӯо ба ҷанг, гӯем, определять мекунанд, яъне вождь и худшона. Мо ку инсон ҳастем, мо бояд ба ақл, бигем, ин корро определять кунем, яъне бидонем, ки воқеан да асли ҳамин вождь и вождь, яъне миллата кашиданда, давлата кашиданда, ҳамин инсон, бигем, ки стоит аст, ҳамин инсон не стоит аст. Оё метавона ҳамин инсон ҳамин масъулията бар дӯш гирифта ё ки наметавона? Агар ки мо ҳадди ақал як характери гирги дигара медоштем, ки як характери дигаша медоштем, агар гирга ки дар ҳолате ки ҳамун вождь и мо ки натонист моро раҳбарӣ карда ва бурда, бигем, натонист, ҳадди ақал ҳам як одати гирга медоштем, ки боз ура тити-пича мебировардем. Гирг ҳамин одата дора: агар ки ҳамон раҳбараш, гӯем, иштибоҳ куна, як ду се бор ба хатогиҳо раҳ бита, баъд гиргҳо ҷамъ мешаванд, ҳама каса ягон ҷо бара тупик дамонанда, натона дига гузашта, ягон ҳолатшон бад шава, гишна монанд. Бигем, аввал дар ҳамун вождь ҳамла мекарда будиянд, ки мисол ту моро бурда натонистӣ, та отвечать карда натонистӣ дар суханат, яъне ки мо гишнаем гуфта, бигем, ҳамун чира прямой вождь а мехӯрдиянд, да мехӯрдиянд. На самом деле ҳамла мекардиянд, мезадиянд, мехӯрдиянд, ки ту натонистӣ моро отвечать карда дар зиндагимон гуфта, прямой вождь а ҳамла мекардиянд. Агар ки ҳамин одати гиргам агар дар мо мебуд, дар ҳолате ки мо вождь а ки интихоб кардем ва вождь и мо, яъне главарь и мо ки моро натонист агар ҳамун обеспечивать карда ва, бигем, ки масъалаҳо ки ҳал нашид, агар мо ҳамла мекардем, ӯро титипича мебировардем. Воқеан, бигем, дар олами ҳайвонҳо агар гирг яке аз ҷонворҳои, бигем, ки яъне дар ҳамин чиз ақл дорада, ба ақлтарин ё, бигем, ки зуртарин, агар бигем, сарҷамтарин ҷонворҳо агар ба ҳисоб бирава ва дар олами одамҳо мо мардуми Тоҷикистон, бигем, ки яке аз, бигем, аҳлтарин ҷонварҳода, бигем, монанд мешем. Барои ҳамон ӯ саволҳое ки барои ман метен, бигем, ки ту чӣ фикр дорӣ, Эмомалиро набераш намедону зудода чӣ шида, ана ту чӣ фикр дорӣ, ки Эмомалӣ бачаш вазир мешава ё президент мешава ё ки ва ғайра кор мешава? Ман фикр кунам, ки яъне ҷавобтон ҳаме бадам, ҳамин қиссае ки, бигем, ки ҳамун зиндагиҳои гирг. Мегӯм, ки ман олами ҳайвонҳоро бисёр дӯст медорам тамошо карданша. Ман дар болои ҳамаи ҳайвонҳо ку тамошо мекунам, ҳамаи ҳайвонҳо зиндагишона, шароитошона, ҳамаи ҳамин чизошона тамошо мекунам. Фикр кунам, ки ҷавоботон дар саволотон ҳамин аст, яъне ки нодуруст интихоб кардани вождь ва дар ҳолате ки дида дониста, бигем, ки раҳбар ё ки он кас ки шумо ихтиёр мекунед, шуморо мебарад дар дохили, бигем, як говно пеш мекунад ва набераву фарзанду абераву фарду духта. Оли ҳеч нест. Ҳоли хеле хуб аст, ки ҳоли бача ҳаст, ҳоли мардак аст, как-никак гуфти ҳамун гапо, мардак ҳаст. Ман медонам, бигем, ки камтар маълумот дорам дар борааш, бигем, ки спорт да завқ дора ва, бигем, ки ҳамавақт тамрин мекуна хича дар соҳаи спорт. Набераи Эмомалӣ тамрин мекуна танаша, баданша, контроли авқотша дора. Бигем, бибинед, бачаи нахест, бигем, ғимча миёна, ягон ранги Рустам вори наркомана шикамдор нест. Спорт, аксар спортҳоро дӯст медора. Агар гарчанд худаш хеле сахт нишонам натахича, спортҳоро дӯст медора. Яке спорт дӯст медоштагиш, бигем, конный спорт аст, дигареш автомобильный спорт аст ва дигареш, бигем, ки бокс ва ғайра чизҳо аст. Худо кунад, ки мисол ин ҷавон соҳаи спорта дар Тоҷикистон на танҳо дзюдоша, дигар спортҳои ММА, зал ва ғайра чизҳоро ташкил кунад. Бигем, новобастаи набераи Эмомалӣ аст ё ки намедонам, набераи ма ҳаст ё набераи дигар кас аст, не имеет значение. Худо кунад, ки спорти ММА-ра дар Тоҷикистон, бигем, ки яке ҳамун соҳаша бақувваттарин карда биқапа, беҳтарин ҷавонҳоро ҷамъ куна, спортсментҳоро, зали калон кушоя. Хай, оташ сумои диздагӣ зиёд дора, хичам дора диздидагӣ. Мисол, беҳтарин спорт кушоя ва ҷавонҳоро дар уровени чемпионат бигира, бибурора. Ина имрӯз футбол шида истодааст. Бигем, шояд мардума футбола, бигем, соҳаша баланд бардора, инсоне ки дар спорт завқ дорад. Ман дар ин чӣ гуфтанӣ нестам ва чӣ бигӯм, ҳамаи кори Эмомалиро танқид кунам, ана иш ганда, дигариш ганда ё ки дигариш ганда найханд. Инҷа ганда хиди мардум ҳаст, айб айби мардум аст, инҷа айб айби Эмомалӣ нест. Хай, шумо хаб кунед, фалониш хаб куна, иш хаб куна, чӣ кор кунанд дигар? Чӣ кор кунанд? Чӣ кор мекунанд? Хе кадан мегиранд, вақте ки мебинанд, дар дохили шумо марди бағайрат нест. Вақте мебинанд, гирифтиам власт. Агар хоҳем, ки намона Эмомалӣ, фардо, шояд фардо, бас фардо як наберои духтарошам калон шида истоданд, духтар набераҳош, ӯ ҳамашон вазифа мегиранд. Шумо фикр накунед, ки ӯ тамом шу мекунанд, мераванд. Агар шу кунанд ку, бо плюс шуошон бо вазифа мехоҳанд. Ҳавача гуфти ҳаму гапо, авлод да домод мешай. Ман ҳам домод мешидам, агар ман мегирифтам, я вазифаро пешниҳод мекарданд, чӣ кор мекунӣ? Мегум, мегуфтум, мада фалон вазифаро хе пеш ки фарҳангай, санъатай, киноай, театрай, биё амира ман рушд будам, ё ки биё дар нами соҳа мара мо кор кунам, тамом. Ҳеҷ набоша, дар вехи гӯши занак мегуфтум: «Занаги духта, бобуд держава, я бача мо амтар бигардем». Ай бай, беги, хе ягон ҷо як гӯши бобуд да фишфиш ки ё гӯши отат да фишфиш ки, мо ҳам дар ягон ҷо кор кунем. Охи, ҳами хелай ҳозир, ҳами хелай ҳами соли замонда. Барои чӣ? Барое ки Тоҷикистон қонун надорад. Барои Тоҷикистон қонун қонун ҷангалай. Мардак задааст, гирифтааст, халос, это не имеет значения аст. Гирифтааст, корша карда истодааст. Оли фардо уна духтар наберош, уна сурат даҳаст, оли мемонам главный да суратда, ӯ чандин сол пеш будагӣ сурат аст, оли дар ҳаминҷа дар главный мемонам. Бибинед, чандтаанд. Худора шукриш, ятадита нестан. Ӯ дар Тоҷикистон вазорату дига идораҳо намерасад, ки ӯ раҳбарӣ кунад. Шумо шӯхӣ нафаҳмед. Ну мегарденам, як умр лопатка дар дастотон, туам, бачатам, дигаритам. Ӯ то чанд зиёд шидан бигирад, барои ӯро пул дар кора. Зиндагии шумо вазмин шидан мегирад, зиндагии мо, зиндагии фарзандои шумо фарқ надорад. Шумо рӯзеш мешавад, дар Россия истода, дар Тоҷикистон долия меспоред. Ту кӯи кора накунӣ, бимри, бирай, не ки фардо фарзанди ту дар Россия истода, дар Тоҷикистон налог мета, боз налог мета. Ин чиз, яъне, дар опыти Хитой ҳаст, ин чиз дар опыти, бигем, ки Корея ҳаст, ин чизо ҳаст дар хеле давлатҳо, бигем, ҳаст, ки шаҳрвандш агар биравад, дар дигар давлат ҳам зиндагӣ кунад, яъне Як налог, яъне суммаи муайян моҳона месупора дар давлаташ, налог месупора дар давлаташ, мегзаронад. Фардози авлодои ё зиёд шаванд, зиёд шаванд, зиёд шаванд, зиёд шаванд, ман гарантитон метам, шумо фардо дар Россия истода дар Тоҷикистон налог месупорен барои зиндагӣ ё пул месупорен. Аммо ки Хитой барои пешравӣ, барои рушд мекунад ин кора, ҳар як шаҳрвандаш ки як давлати дигар мерава, Хитой барои ӯро пул метад, тамоми тиҷоратшда ёрдам метад, ҳамаша пул метад, инвестировать мекунад, то ки ӯ ҳамон оилаш қатъи дар ҳамон давлат бимонад, зиндагӣ кунад, ба 10 соли, 20 соли, 30 сол наёя ҳамонҷа даф шава, беста мега, барои одам зиёди бада, дар уҷа ҷо нест, выгодно аст, мон кор куна, мега, иҷа пула бигира, биёра иҷа. Барои ҳам дар дунё хитоӣ бизнес мекунад, тиҷорат дорад, барои ӯ ба ақл аст, мардума инвестировать мекунад дар дигар кишварҳо, дар ватани худаш агар ки ин корро обеспечивать карда натавона ҳамара, мега, ту чӣ кор метавонӣ бикунӣ? Мега, ман устои мошинам. Ту, мега, чӣ мековӣ дар иҷа? Хунат бисӯза, мега, мошин, мега, дар Европа бира ремонт ка, ё ки, мега, дар Амрико бира ремонт ка, ё дар фалон ҷо бира ремонт ка. Ёрдам метан ӯра то ҳамун давлата бурдан ва СТУ кушодан барои ӯро ҳамунҷа ҷои кор кардан, барое ки и айҷа моҳона пул месупора бо барои давлаташ. Ин набошаям, 100 сол набошад, моҳона пул месупора барои давлаташ. Аз он ҷумла Кореям ҳам хел аст. Барои ине аст, ҳадди ақал як риштаи пешравии ватандорӣ ҳами аст. Ҳар як тоҷикистонӣ, майли ту Тоҷикистона кор таъмин карда натонисте, аммо мешава ба як маблағи муайян, ба як маблағе ки бигем ки ночиз бошаям ё чизӣ бошаям, якчанд тоҷикоро, бигем, ё тоҷикистонита ё дигар каса дар дигар кишварҳо соҳиби кор кунӣ ва қатиш договор кунӣ, фалон қадар, бигем ки, налог месупорӣ, мода мисол пул месупорӣ, инаи пул айта аст, тиҷорат ка, ин пул ба ҳайси як кредит аст, барои моро баргардон, биёр ва, бигем, корта давом додан. Бигем, миллион миллион ҷавон аст дар Россия, мехост ки, бигем, тиҷорат кунад, миллион миллион ҷавон аст ки дар дигар давлатҳо тиҷорат кунад. Аз он ҷумла ман айнами позитсия шида ҳозир ман мегирифтам, агар барои ман ҳукумат пешниҳод мекард ки ман чанд қа пул, чӣ идея дорӣ, ман фалон фалон тиҷоратҳоро дар Аврупо мехоҳам бикушам, чанд қа пул дар кора, инами қа пул дар кора, чанд тоҷикистониро метавонӣ ҷои кор кунӣ? Ман мегӯм, то 1000 та тоҷикистониро инамиҷа ҷои кор ташкил мекунам, то 1000 тара, 1000 тоҷикистонӣ дига дар инҷа кор мекунанд. Биёин, организовать кунем, пула битен, организовать кунем, 1000 тоҷикистонӣ ҷои кор пайдо мекунад, 1000 тоҷикистонӣ пул перевод мекунад дар ватан, 1000 тоҷикистониро бо метавонед, гуфти ҳамун гапо, ай сартон соқит кунед. Халос, мешава, аммо просто ҳукумат, халқ, ҳукумат, нодорӣ, нодонӣ, беақлӣ, бемаданиятӣ. Ҳозир ман бовар ки, агар ман мебидам раҳбар, ман дар тамоми дунё любой тоҷикаку, гуфтиам, под контроль мегирифтам. Яъне чӣ хел под контроль мегирифтам? Фақат чӣ кор кардан дар кор аст, иҷа чӣ кор карда мешавад? Ман хатику ҳама вақт дар тамос мебудам, яъне хидмам набошам, ҳукумата, системара месохтам, ки ҳар як тоҷикистонӣ қатику соату рӯз бояд бохабар бошем, чӣ мешавад дар уҷа карда, чӣ метавонӣ бикунӣ. Фарқ надорад, любой кор бикӣ. Якта мега, ман фермаи мирғ месозам дар фалон ҷо, якта мега, ман фермаи гӯсфанду биз месозам, якташ мега, ман автосервис месозам, якташ мега, ман мошин мехоҳам ки хариду фурӯш кунам, кӯҳнора бигирам, ремонт кунам, задагиёра. Дар Аврупо ҳам хел, дар Амрико ҳам хел аст. Мошине ки мезана, стоимость аш 100-200 ҳазор доллара, мезанаш дар 20 ҳазор доллар мета, тамом. Ура тамрин кардан дар кор аст, халос. 5-10 ҳазор доллар дига, 20 ҳазор доллар дига расход кунӣ, тамрин мешавад. Ҳасти хеле тиҷорат мекардаги инсонон, дигар дигар тиҷорату фарқ надора, ай кухни сар кардагӣ. Хайку мо мол надорем, ки бибарорем, бифурӯшем моли Тоҷикистон, фарқ надора. Ҳамин аввалин чизе аст, ки мардуми тоҷикистонита дар дигар кишвар бояд обеспечивать кунӣ, яъне идеяҳои ӯро. Майли та дар дохил ҷои кор дода наметонӣ, зуруд намерасад ҷои кор. Агар ман мебидам, ман ҳамин корро мекардам, ҷамъ мекардам ҳами Аврупода будагиёра, иҷа биё, мегуфтум, мухолифи, муборизи, ту хати Эмомалӣ чӣ кор дорӣ, надорӣ, проблемат аст. Ҳукумат дигар ҳаст, Эмомалӣ дигар аст. Эмомалӣ раҳбари ҳукумат аст. Шарпидан биги қатъи ӯ. Лекин ту ягон идея дорӣ кор кунӣ дар иҷа? Биё иҷа. Пул дар кор тай. О, ма биги пула. Биё контракта бикунем дар иҷа. Биги пула корта бар. Ё ина қатъи мухолифо кор накардӣ, не ки қатъи дигар тоҷикистониё кор кунӣ. Кор кунем қатъи дигар тоҷикистониё. Оддитарин чиз. Ози мешид ки ҳаминҷа чандта компанияи Uber Bolt бикушоӣ, инами Полшада. Ё ки дар тамоми давлатҳои аврупоӣ мисол гирем бикушоӣ. Садтаи, дусадтаи мошин мехарӣ, тоҷикистониё хита кор қати таъмин мекунӣ. Меоянд, бемалол кор мекунанд, бемалол зиндагӣ мекунанд, пул кор мекунанд, пул перевод мекунанд, аз ӯ перевод шумо даромад мегиред. На бигем. Ҳамин мирғ мирғ агар дониш нати тухмша бихӯрӣ ҳаром тай. Ҳамин мардуме ки дастгирӣ накарда шумо пулша хӯрдаистед, ҳаром инаира меган. Баротон ҳаром ай. Мардума поддерживать кунед, поддерживать кунед. Халос, ягон чи намеравад. Яъне пешравии Тоҷикистон дар падешкаи мардум аст, дар падешкаи халқ. Мегӯм ку як вожд дар кор аст. Мардуми Тоҷикистони мо иштибоҳи аслиш дар болои нами бигем ки интихоби вожди худшон аст, да, интихоби раҳбар ва итоати раҳбар. Айнан дар ҳамин чиз мардуми мо ганда бигем ки хатогӣ мекунад. Агар ки мардуми мо интихоби раҳбарша дуруст кунад, мардуми мо интихоби бигем чиша дуруст кунад, яъне падешкаи раҳбарша ҳама вақт дуруст кунад, дар ҳолати мебинӣ намешавай, нами натонистестай ку ҳами узбекоя матали зур доранд, на самом деле. Бӯларманни баласы мега 18-га бош bo'ladi. Бӯлмасманни сағрасы мега 40-га кирса ёш bo'ladi. Ҳами қалғо, ҳами матал бисёр хуб дорад. Ҳами матал мада бигем бисёр маъқул аст. Ҳами шумо қиссаро дӯст медоред ки матал, патал, атал ҳар чиза. Не ки ҳами чиз асоснок аст. Ҳами мешидагиро бачаш мега ку дар 18 солагиш уже, яъне ки маълум аст, да, мебинӣ ҳамун хона мекардагӣ, дар мекардагӣ, яъне вожд шида метавонад, да, дар ҳамун стаяи инсонӣ ё оилавиш. Мега ҳамин намешидагиро сағираш ку, мега дар 40 бидроя ӯ хичаку ёш гуфта мегарда, мӯи сарша прическа карда, стилма ҳоли ёшим, ҳоли ёшим, ҳоли ёшим, ҳоли мода буд яташ, як тане як гала будан мода. Ҳамаш грузчик будан, арақа мезадан, баъд 60-65 дар рафтаги грузчик буданд, да, вагон. Ман қатишон кор мекардам, вагон мефировардем. Мезадан арақа ку, баъд мегуфтанд: мо дил ҷавон дорем, дили ҷавон. Мо телай моро нигоҳ накун, мо пир шидем, моро дилмон ҷавон ак. Конечно, арақ бидроя дар назар ҳар чи метова. Мезадан арақа, баъд мегуфтанд дили мо ҷавон ак. Ман ҳозир ҳамвора мешинем, фикр мекунам, мегӯм ё мани вротохи ҳамин сол нам кора кардана. Як тақдири фарзандотонро фикр накардед, ҳамаш қариб мурдан рафтанд, ҳамаш, бовар кунед, ҳамаш мурд рафт. Аксараш мурд рафт, ҳами ягонташ зинда намонда боша, ҳама одамо мурдан рафтанд. Не ки чӣ кор кардам, ба сари як пиёла арақ қатӣ гуфти ҳамун гапо, нами ҳа-ҳа-ҳа картабозӣ қатӣ, нардабозӣ қатӣ вақта гузарондан бирафт. Тринка мезаданд, бо барои 5 сум пул разбор, сбор, ту дурӯғ кардӣ, ту храб задӣ, ту тари кардӣ, қарздор а якдигари тринка қатӣ, худаш грушик тринка мезаданд. Блядь, мегуфтам, да, ҳозир фикр мекунам, мегӯм ё банижезен. Вот барои чӣ мо дар инҷо омадем растем. Барои чӣ? Барои он ки касе ҳам дар тақдири на худаш буд, на ватанаш буд, и на фарзандаш буд. Барои ҳамо агар ки то он вақте ки мардуми мо ана дар интихоб, яъне дар интихоб агар раҳбари худа дуруст интихоб накунад ва кӯтоҳтарин муҳлат да бояд бибинад раҳбар кӯтониста истодааст ё ки натониста истодааст. Агар натонист, конкретно сарҷам шида маслиҳат карда, пешниҳодоро пеши раҳбар гузошта ва бигем нашид, давай, короче, биги ҷил ҷайдан та биги ҷамъ ка, юҳуй бихайҷа. Яъне ки кӯтоҳтарин муддат агар мо тақдири худомона худомон ҳал накунем, 30 сол мерақсему мебозему мебозему мебозем, бо давомша мерақсему мебозем. Фардо Тахмина, Миҷгона, Рахшона, Парвина, бигем, духтарои ӯо, домодҳои ӯо ва ҳамаи ӯ ку барои ӯра хонданам дар кор нест, дипломам дар кор нест ва фарҳанг фаҳмишам дар кор нест. Просто нам ҳамаш раҳбаранд ва ӯ да мешидаги домодоам ҳамаш меян болои сари шумо да раҳбар мешавад. Ҳамаш дар ҳамаи соҳа ягонта ӯ подчинённый ягонта чида кор намекунад. 100% болотон да мея раҳбар мешавад. Халос, мегардем дига ҳамон бардошта гуфти ҳамон гапо нозу гузи амор. Мегум ку дигар ҷода ғуломӣ мекунен, аз ин ғуломӣ то нози Путина налог меспорен ку бо официально метавонанд баротон придумать кунанд. Як бори и гап биромада буд, агар мардикорҳое ки дар хориҷ аз кишвар кор мекунанд, и гап биромадагӣ буд ва ҳозир баротон ман амура бо як бор дига хотиррасон мекунам ва баъд шумо бигем ки кофтков кунед амира. Як бор як ҳамин хел гап ҳам биромадагӣ буд, ки агар дар ҳолате ки мардуме ки мехоҳад дар Тоҷикистон пенсия дошта бошад, баъд аз пир шиданаш пенсия бигира, ӯ дар Тоҷикистон яъне официально бояд як маблағи муайян бояд чӣ кор кунад? Налог биспора, яъне налог. Баъд дар ӯ ҳолат ӯ метавонад ки бигем ки аз Тоҷикистон бигем ки пенсия дастрас дошта бошад. Яъне и гап буд, ин ҷои ягон пинҳонӣ надора, и гап буд ва бигем ки имрӯз пага ҳамира барои шумо чӣ кор мекунанд? Официально мекунанд, официально баротон мекунанд ки шумо налог биспорен Тоҷикистонда. Агар наспоридем, бо маҷбуртон мекунанд. Халос, маҷбурӣ меспорӣ, тамом. Наспориди, ту налог наспорида бошӣ, паспорта продлить намекунанд. Бигем, гуногун кислородҳое аст ки шуморо меҷиқанд, тамом, шумо ҳеҷ кор карда наметонед. Маҷбур мешен ки кора бикунед. Халос, маҷбур мешен шумо ба ин кор даст бизанед, яъне налог биспоред. Аввалин чиз, паспортона продлить намекунад. Дуюмин чизе ки баротон мега, ки коме ки налогош супоридагӣ набоша, мошин мехара дар Тоҷикистон, мошин мисол барои ӯ бигем доверенность дода намешава. Агар ӯ точаш оформить кунам, ӯра ҳай кардани ин чизо манъ мешава. Яъне ки ту налогот супоридагӣ нест, катагӣ када гаштанда ҳақ надорӣ дар инҷа мошин сувор шиданда. Оддитарин чиз инами гап баса барои тоҷикистониёра, барои ҳамаи ҷавон, ҳама налог меспорад. Барои чӣ? Барое ки мега мо кор мекунем, ҳавас мекунем, мошин мехарем, мо налог супоридагӣ надошта бошем, агар ҳайр када наметонем, дар кӯча ГАИ меқапа, штраф мекунад, мо ҳаққи катаи када надорем, тамом, доверенность дода намешавад. Дар ӯ стопудо ба комат налог меспорем, то ки бирем дар Тоҷикистон бо як рӯз дига мошина ҳай кунем, хитона нишон бидем. Халос, паспортотона продлить намекунад, намедонам, налогот супоридагӣ нест мега. Мисли ҳамин Россия ку, налог наспорӣ, депортат мекунад, налогот супоридагӣ нест гуфта, депортат мекунад. Ҳамин хел камбудиҳо бигем ки мешавад. Хулас, дӯстои азиз, ман дар бораи бигем набераи Эмомалӣ гуфтам фикр назарма. Қисса кӯтоҳ, умедворам ки шумо ҳам фаҳмиден ва ин саволҳоро: ана ида ту чӣ мегӯй, ана и тарика ту чӣ мегӯй, ту чӣ фикр назар дорӣ, ман мехоҳам фикр назари тура бифаҳмам. Дар охириш такрорам шава, як бори дигар боз мегӯм ки и дар назари ман ин саволҳо ҳамун мисли ҳамоне ки ҳамун ҳоҷи Мирзора занак ҳайз бина, баъд хоб кардан иҷозат аст, иҷозат нест гуфтаги, ҳоҷи Мирзода савол додаги, и барои ман ҳамин хел аст. Ҳамин савол оддитарин чиз ва ма ида чӣ мегӯм ё ки уда чӣ мегӯм, это не имеет значения. И фикри ма, бигем ки фикри ма ҳаст ва аввалин чизе аст, ман барои ира чӣ гуфтан ё ки ура чӣ гуфтан дар сиёсат наомадам. Ман дар сиёсат программаи хос дорам. Программаи хоси ояндаи ватансозӣ. Ира биёед, маслиҳат карда бигирем ҳамамо. Ва як программа дорам: ватан сохтан ва мардама, бигем, бо мардум як будан, мардума як кардан, мардума сарҷамъ кардан, мардума дохил ва хориҷи Тоҷикистон дастгирӣ кардан, дар тиҷорат рушд кардани мардум, пулдор шидани мардумда, рушд кардани мардумда. Бале, ӯ рӯз мешавад, ки ҳар як инсонеро, ки хориҷда, давлат поддерживать мекунад ва ӯ инсон дар давлат, бигем, ки маблағи муайян барои поддержка ш месупорад, яъне аз даромадаш 5%, 3%, 7%. Ну, это, гуфти ҳамун гапо, аз даромадаш. Ӯро мо маҷбур намекунем. Фалон сол ҳасти хеле программаи давлатдории ма, яъне программаи сохтани, яъне ба по хезондани Тоҷикистон аст. Программаи ма ӯ нест, ки ҳози Эмомалӣ духтаршамон чӣ кор кунам, бо чи ту чӣ мегӯида, ё ки намедонам, наберашамон, ту чӣ мегӯида, кира мемона, намемона. Пока власть дар дастшай, ман ҳичи намегӯм, ҳичи намегӯм. Ман шуморо мегӯм, ҳамватанои азиз, программаи ма ватансозӣ аст. Маълим кадом статус бояд дошта бошад, духтур чӣ статус дошта бошад, мулло бояд чӣ статус дошта бошад, намедонам, табиби халқӣ чӣ статус дошта бошад, артист бояд чӣ статус дошта бошад, бизнесмен чӣ статус, миллатҳо, қавму қабилаҳо, лули, дигар, дигар, дигар қабилаҳое ки аст, чӣ статус доранд дар Тоҷикистон, чӣ бояд кунанд ва минтақаҳои Тоҷикистон. Дар мисол, баъзе ҷода сев мешавад, баъзе ҷода савзӣ, баъзе ҷо картошка, пиёз. Поддержка кардани деҳқоно, рушд додани деҳқоно, на ин ки аз гребон қапида давай пулам те. Ман фақат аз даромади ӯ, аз даромади деҳқон бояд ё ки аз даромади ҳамун бизнесмен, тиҷор бояд ҳамун проценте моне, ки ҳамуро дар миёни шата назана, давлат ту поддержка ш мекунӣ ва фалон проценти аз даромад ту давлат да биспор солона. Утарине ту моҳона налог биспор, не, ҳамун солона фалон, фалон, фалон процентта, бигем, ки даромадша биспор дар давлат хоҳӣ. Яъне программаи ма оянда сохтан аст. Имрӯз Эмомалира набераша монд, духтарша монд, ту чӣ мегӯй, и чӣ мешава, и чӣ мешава, чӣ шида истодааст, ҳамира давомиш мешава, тамом. Мада похрен на Эмомалӣ кира мемона, кира намемона, дар уҷа бачаша мемона, духтарша мемона, занша мемона, набероша меёра мемона, министр мекуна, мада похрен аст и мада фарқ надорад. Ана ина свет нест, чӣ мегӯй, ана светора киштан, чӣ мегӯй? Бародаро, ма Ҳоҷи Мирзо нестам. Ай ҳайзар моло, гуфти ҳаму гапу, намедонам, температураи зан касал бошав, зан бояд мардак ҳо буга биёя, агар наёяв, дузахӣ мешава. Итари саволотона мада натид. Ҳамин саволое ки шумо метиҳед дар ҳамин бораи Эмомалӣ, дар назари ма айнан ҳамун саволо ҳисоб мешавад. Воқеанам айнан ҳамун савол як девона савол аст. Ида одами солим ҷавоб наметад. Солим дида истодааст, чӣ мешавад. Ман куни ёра кофтанӣ нест барномаи ман. Эзор дора духтари Раҳмонов, намепӯша эзор, турсик намепӯша, турсики сирхай, сафедай, мада фарқ надорад. Ҳаёти ӯ аст, зиндагии ӯ аст. Ҳозир дар дастша чӣ коре хоҳад карда истодааст. Ман мегӯям, ки, бародарои азиз, программаи ма инаи аст ва программаи Эмомалиевна дида истодем хитон ва муқоиса кунем. Давлатсозида и метавона бисоза, ояндатона хуб куна, фарзандотона, ё ки инаи барномаи ма. Хоҳем, қабулш кунем, тарафдорӣ кунем, гуфти ҳаму гапо, поддерживать кунем, оянда инами сохтора, инами стила биёрем, бисозем. Халос, программаи ма ҳами аст, ки ягон инсон ягон инсона таҳқир, танқид карданда ҳақ надорад, барое ки ҳамаи мо тоҷикистонием. Халос. Муллоам айбинӣ бояд зиёд гап назанад, тамом. Ҳамун ҷое ки худоро шинос куна, мардумда худоро бишиносона, рӯза, намоз, гуфти ҳамун гапҳо, тақво, имон. Ана ту кофири, ана эзори зан, ана румоли зан, ана хиштаки зан, ана турсики зан, и чизо полный нақл. Ана як одаму бисёр дӯсти худо будааст, ай хов хестааст, возбуждать шидааст, хона да занаш хестааст, хонаи фоҳишахонаҳо, чандин фоҳишахонаҳо. Итари анекдодо категорически ман мешавад. Ё ки мега ки ҳазрати Али омаду, ё ҳазрати Мусо омаду, ё фалон саҳоба омаду, сини қабристон нигоҳ карду, қабристон да савол доду, ана ба ҷавобша гирифту, ана худаш гуфт ҷавоб. Итари нақло полный ро запрет мешавад, полный категорически ку и чизо запрет мешавад. И программаи давлатдорим аст. Хоҳен қабулш кунед, нахоҳен тарафдориш накунед, када гашта мегиред чизе маъқултона. Пока намедонам умри ма чанд сол аст, это неизвестно. Ма мақсад дорам, агар инами системае ки ман мехоҳам бисозам ҳамроҳи шумо, идеяе ки ҳаст, агар ба шумо идея маъқул шавад, поддерживать мекунен, якҷоягӣ месоземаш. Агар не биген, бигарден наму тиаму гапо, хиштаки зан, турсуки зан, лифчики зан гуфта бигарден, ҳайси зана, намедонам, мучидани зана, оддитарин чиз, айлави зан чӣ мешавад, ҳам саволоро уда буд. Анами саволоро дига ма данатен, ма шумо хоҳиш мекунам, ана Рустам ишид, ту чӣ мегӯӣ, ё ки ана Сомон чӣ шид, и чӣ шид, и мегӯй, ана духтари Эмомалӣ раҳбар шид, чӣ мегӯй ту? Ҳичи намегӯм. Ма ҳамин қадар мегӯм ки ханчона бизана, тамом, халос. Чизе шава нашава, дар дастшон ҳаст, карда истодан, мегӯм ханчона бизана. Барои чӣ карда истодан? Барое ки шумо дар тақдири худтон бетарафед, шумо дар пешниҳод карда истодан инаи тараф ва инаи тараф. Шумо бояд тақдиртонро ҳал кунед, ё и тараф бирен, ё ӯ тараф, ё думдуми Эмомалӣ бирен, ё ки тақдиртонро иваз кунед. Ман чӣ бугум? Ман бугум ки ана хато кард Эмомалӣ Раҳмон, ки набераша монд дар уҷа, ё ки духтарша монд, ё фарзандша дар уҷа монд. Аз конститутсия дар ӯ давлат нест ки ман аз болои конститутсия, аз рӯи қонун бигем ки гап занам. Аз рӯи қонун хитонам бихонен ва ман бихонам, намедонам, агар суду прокурорам ӯро бихона ё як одами деҳқонам бихона, дар қонун ин чиз мумкин нест. Он коре ки Эмомалӣ карда истодааст, дар ҳолати ҳамаи қонуна вайрон карда истодааст ва шумо хомӯшед. Ман чӣ бугум? Гуфтани ман қатъи чӣ мешавад? Ва ман бугум ҳамурам ё ки нагумам, Эмомалӣ Раҳмон ҳамара ғалат карда истодааст, хато карда истодааст, қонунҳоро таҷовуз карда истодааст. Ира хита медонӣ бегуфтани ман. Тамом. Ина барои ҳамон ман бисёр саволҳо метан мардум, воқеан ман мегӯям, бисёр саволҳо метан, дар мессенҷ менависанд, намедонам, ана ида акати чӣ мегӯй, ана ида чӣ мегӯй. Ма ҷавоб наметам дар ин савол, воқеан ҷавоб наметам, барое ки ман Ҳоҷи Мирзо нестам, дига дар ҳамаи чӣ ҷавоб додам мегирам. Ва ҳамаи инсонам хел чӣ медонад, дигари инсонам медонад, харам ӯро медонад, аспам медонад, пишкам медонад ки Эмомалӣ ҳамаи корро ҷиноят карда истодааст. Халос. Ё ки бо ҳамира именно ай даҳани ман бояд бишнавем ки Эмомалӣ ҷиноят кард, хато кард, иштибоҳ кард. Худат медонистаги чизе, бо ман чӣ такрор кунам? Намеаст. Барои ҳама ман саволода ҷавоб наметам. Ростша мегӯм гапа, аниқша мегӯм. Ман намехоҳам фардо гуфти ҳам гапо нами Ҳоҷи Мирзо шидана намехоҳам. Ё ки намедонам дига мало шидана намехоҳам. Ҳамаи чида ман саволо, ана ту чӣ мегӯӣ инаида? Ана ида чӣ мегӯӣ? Ана ида ман чӣ мегӯӣ? Ҳамашда мегӯм хуб кард, қанҷаб зана. Мардак дора карда истодааст. Ту хомӯшӣ ӯ карда истодааст. Ту бихез, ман мегӯм мардак шери нар, хуб кардӣ, хестиш, ҳақта дифоъ кардӣ. Халос. Позитсия ми аст. Позитсияи ман позитсияи мардум аст, яъне ки бо мардум будан ва бо мардум сохтан. Ва имрӯзам ҳамун тақдири гиргҳо бар ин мо бигӯем ки рақобат мекунем барои сари қудрат омадан, бигӯем ки бозам мо рақобатҳо карда, яъне зурҳомона сароша мехӯрем. Инамиам иштибоҳи калони, бигӯем ки калони, иштибоҳи калони мо аст. Тоҷик 07 метавонӣ бирай бародар пеши ҳамон язнат Тоҷикистон буди, ки буди, 07 нависагӣ буди. Пеш ҳами язнат бирай, хоҳиш мекунем. Вақте ки ҳақиқата гуфтан, инамиам боис мешавад, ки бисёр мардуми мо аз дӯст доштанша, бигем, ғалатҳои зиёд мекунанд, медонӣ, намера ва ҳамуро ҳақиқатша дида наметавонанд, ки инами чиз ҳақиқат аст, реально. Ҳамин боис шид, ки як инсони бообрӯро беобрӯ кард. Саволҳои зиёд, ҷавоб додани зиёд, ғалати дуруст ҷавоб доданаш, намедонам, то ҳайси зана ҷавоб доданаш, и ғалат буд барои ӯра. Ман ҳамчун дӯст мегӯм, мега: дӯст таварвор, мега, душман шакарвор. Ӯое ки гирия мекардан, ӯ душмани Ҳоҷи Мирзо буданд. Ман имрӯз мегӯм, ки як инсони диндору як инсони метавонист, ки дар ҷомеа, ки мисол хуб боша, як ҷомеада маҳбуб боша, дар як кӯтоҳтарин муҳлат гирифтан ба саволҳо ку маҳбубияти ҳамин инсонро дар хок задан. Рӯзи дуруст савол ба ай ҳайси зан додан, ай румоли зан додан, намедонам, ай хову хези зан додан. Ай тари хов кунам мешава, ай тари хов кунам мешава, ай тари хов кунам мешава, занам агар ҳайз дошта боша, мешава, ана ман мучакш кунам мумкинай, ана эй, инами саволо буд, ки инами инсона беобрӯ кард, партофт, беобрӯ, балабол кард, партофт, балабол кард, партофт. На самом деле ман инсон аз душманим намегӯм, аз дӯстим мегӯм, ки агар ҳамин чиза контроль мекард, ҳамин чиза укоротить мекард, ин саволҳоро дур мепартофт, мегӯ: бигирен, ира дур партоед, чӣ савол аст? Ва худшам бештар қизиқ карда ҳамин саволҳода ҷавоб медод. Баъд мардумам бештар мухлиси ҳамин саволҳо шид. Яъне дин дигар тараф монду, мо гуфти ҳамн гапҳо, тарафи байни пои зан рафтем, дина мондему мачидам. Рӯзи дуруст дар мачидам ҳамун зан обсуждать мекардем да, дина не, яъне худора не, бигем, ки чизора не, бигем, расула не ва, бигем, ояти Қуръон не. Айду ҳаму мардума мачидам 2 соат ояти Қуръон дарс медод, агар ҳарфи Қуръон, алфавита дарс медод, ҳадди ақал алиф бтсра дарс медод, агар ҳадди ақал ҳамо ҳар рӯзе ки ҳаму чем ҳаму эзори зана гуфта шита гиря кардан да, мардума ҷамъ карда, китоб оварда, алиф бтс. Ҳам мачид меомадаги, аксараш, 80%-аш алиф бтсра намедона, бечора меомадаги инсоно. Айда ҳамо ёд медод, айда як сура ёд медод. Ранги ман мерафт, ман баъзан вақтҳо мерафтам, баъз чӣ мекардам, сурара намедонистам, як вақтҳо мерафтам, чих мекардам, нигоҳ мекардам, местам, одамо хам шава, ман хам мешидам, рост шава, рост мешидам, даста бардошт, даста мебардоштам. Барои ҳамун никогда ку сафи аввал намегузаштам. Медонем барои чӣ? Барои ки намедонистам, айқафо бояд такрор кунам. Ман нигоҳ кардам, мест, ҳичи намегуфтам, ҳами Аллоҳ акбар мегуфтам, халос ку, нигоҳ кардам, местодам. Аксар одамо ҳами хеле мерафтанд дар масҷид, намедонистам. Аю дамода як сураи ёд медод, қатъиёшон кор мекард, муаллимӣ мекард. Ӯ боло да шишта эзори зан гуфта намешишту, мефуромад поёнда, дуруни мардумда мегузашт, китоборо мемонд. Ҳамчун як инсон, домило, домило ин муаллим аст, муаллим, мегӯем, ки мардума мегуфт: биен, инаи рӯз инаи сурара мо аз ёд мекунем, биен, аки инаи ҳафта мо инами сурара, бигем, ки маъно ва мазмунаш қатъӣ, бигем, ки таҳлилош қатъӣ бояд мо шумо бихонем. Ине биен, ин алфавит сар мекунем группора, биё, шумо алфавита намедонед, алиф, б, т, с, ҳ, ҷим, ҳ, чи, мисол гирем, биё, ира мехонем, биё, ина иша мехонем, биё, медонистагитон дарс битен, намедонистагитонда биё. Ина хеле озмуно мекарданд, ки китобҳо дар уҷа, ки метавона Қуръон хонда? Ту метавонӣ? Ҳо, биё. Ту метавонӣ? Не, ина бар инаида биши, биё, инаи қатъӣ. Яъне ки биё, мо шумо да 10таи шогирд метем, одамои медонистагида Қуръонда мо озмун мегзаронем дар масҷиди хидмон. Ҳар як Қуръон медонистагӣ 10 одама, мисол гирем, аи ҳафта то и ҳафта то кадом дараҷа ёд мета шогирдоша. Ай уда на озмуно мешид, одамо аз Қуръон, аз ҳадис, аз хондани Қуръон, аз ҳарфи Қуръон, бигем, бахабар мешиданд. И хуб буд. Че ки ӯ боло да шиштагӣ биги: бача чӣ кор карда? На, занам ҳайс дидаст, баъд намедонам, дар ҳайси зан агар ки Маст бошиму яке хоб кунам, қатъи занам, баъд чӣ мешава? Анайра Худованд тари гуфтааст, поём даг, Аллоҳу акбар, калора дар чӣ маъно дошт? Чӣ кор карден? Ира чӣ кор карден? И душманӣ нест, и дӯстӣ аст. Боз ҳам мегӯм, агар ҳар як дар ҳамн масҷид қуръондона дар бараш як намедонистагира шинонда, қатъио озмунҳо гузаронда, дарс гузаронда, бигем, як инсони дигарро аз Қуръон, аз суннат бохабар кардан, и олитарин дараҷаро мегирифтем, чем аве ки зана обсуждать карда шиштанд. И аз дӯстӣ аст, аз душманӣ нест. Чӣ хеле боқӣ метавонед хитон қабулш кунед и гапи мара. Ва имрӯзам мо ҳамин чиза такрор накунем, мегум. Ана Рустаму обсуждать ки, Озодаро обсуждать ки, эзори Озодаро обсуждать ки, турсикша обсуждать ки, Эмомалира ховша хӯрданша обсуждать ки, ана намедон, набераша обсуждать ки, ира обсуждать ки, ҳамин чизора, мегум, я тараф монед. Биен, мо программа дорем, биен, мегием, мардум қати обсуждать мекунем, обсуждать мекунем. Тарафдорӣ мекунӣ, тарафдорӣ ки намекунӣ, бародар, тарафдорӣ ӯ тарафа бигӣ, инаи тарафа бигӣ. Вариант ҳаст, бояд бисозем, мо биомӯзем ва бисозем, на ин ки обсуждать кунем, на ин ки, намедонам, оилаи як каса то турсики зани як каса бигем ки лезить кунем. Турсики зани ӯ аст, чӣ кор дорӣ? Турсики Озода да чӣ кор дорӣ? Сирх мепӯша, сафед мепӯша, мепӯша эзор, намепӯша. Демократия мехоҳем ку, мегӯем ку демократия. Пас ура румол дорад, сатр дора, ӯ турсик дора, эзор дора, чӣ кор дори? Ӯ да чӣ кор дора? Демократия аст. Либоси шахсии касда дахолат накунед, либосашда, пӯшиданашда. Пас да мисол гирем, инами чиз аст, ки моро қафо мекаша, қафо, қафо, қафо мекаша, мебара. Сабаб ки нами камбудиҳоро мо дорем, мо обсуждать мекунем. Барои ҳамон чандта навиштан, навиштан, навиштан. Ма яке ҳами гиргҳоро дида мондум. Ҳами шав иқадар бораи гиргҳо тамошо кардам. «Жизнь стая волков» чи буд? Не, жизнь не, короче, ҳами ҳаёти, бигем, ки ҳамун гиргҳо да, ҳамун чи буд, жизнь буд, ба фикрам, «Как живут» будам, хеле буд. Бизанен, Ютуб да мебирояд «Стая волков», яъне ки дар бораи ҳаму як гурӯҳи гургҳо. Ва бо гургҳоам фарқ мекунанд, стили зиндагишон, стили дигарош. Ҳамира дидам, баъд да ёдам зад. Ман гуфтам, ки мо охирон бор мегум ҳамин гапа дар ҳамиҷа ва бигем, хайри хиш мекунем. Мо тоҷикҳо дар ҳақиқат гирг ҳастем. Мушкилии мо сари ӯ аст, ки мо вождь стаямона надорем. Барои ҳамом имрӯз гирг чичипит аст. Айнан ҳаму вожди гиргҳоам агар ки вафот кунад, гиргҳо байни худошон ҷанг мекунанд. Баъд ё будагиё ки то ки кадомиш зур боша, ӯ бояд вождь шавад. То барои як вожди дигар пайдо шидани гирг, стаяи гирг, чандинта гиргои зур зур мембира, мерава. Охотник гирго ку ҷанг карда мембиранд, мераванд. Барои ҳамуам баъд аз мурдани вождь ҳамун стая слабый мешавад. Барои чӣ? Барое ки охотникош мембира, зур ҷанг мекардагиёш мембира, шерои зур зуруш гиргора ку якдигар қати ҷанг карда мембиранд, барое ки вождира бигиранд, статуси вождира бигиранд. Ва имрӯз мо айнан анамо гиргӣ, бигем, дар олами инсонҳо гиргош ҳастем. Соли 90 ҳамин кора кардем, барое ки мо вождира бигирем гуфта, ҳамун охотникҳои зур зур, шерои зур зур, нар мардораку якдигарра киштан, киштан омаданд. Имрӯз стаяи тоҷикҳо, бигем, ки тоҷикистониҳо слабый шид. Стаяи мо гирго слабый шид, барои охотникҳо ва ғайраҳо кишта шида, ҷанг карда, як байни хичон кишта шида. Айнан ҳами тақдири гирга, ҳаёти гирге ки дар ҷангал мебара, мо дар олами инсонҳо унаму стили гирга бурда истодем. Баъд аз ӯ гиргҳоам, ҳамун гиргҳоам, баъд аз ӯ, баъд як муддат баъд як вождшон пайдо мешавад, ки ӯро, бигем, шикамошона сер мекунад, қулои зурда мегира, мерава, камтарин мемона ӯ стаяку. Баъд умножаться мекунанд, бо гудак мекунанд, бисёр мешаванд. Ва гемдам хел мешавад. Ва имрӯза мо ҳамуро такрор карда истодем, яъне нобуд шида истодем, кам монда истодем, беғайрат шида истодем. Бигем, не, рӯзеш мешава, агар ҳамун рӯз мардуми Тоҷикистон, бигем, мисли ҳаму гирговори як вожди худшона, солим вожда интихоб кунанд ва дар кӯтоҳтарин муҳлат, бигем, ки боз ба по мехеза, бо умножаться мекунанд, экономикашонам боло мерава, шикамошонам сер мешавад. И аз танҳо фикри ман. Боқӣ хонатон обод, зиндагитон, бигем, гулу гулафшон боша. Кадомед ки зан надорен, соҳиби зан шен, кадомед ки шу надорен, соҳиби шу шен, кадомед фарзанд надорен, Худованд соҳиби фарзандтон кунад. Фикротонро зери коммент бимонед, зери ҳамин наворда дар коммент бимонед. Дигар саволое ки намедонам, фардо набера Эмомалӣ шавад, набераш, духтар набера шавад, чӣ гуфтани, гуфтаги савола дама хоҳиш зарани натиҳед. Инами тоҷик ва гург, яъне зиндагии ҳами тоҷик ва гург чӣ хел зиндагӣ доранд, ҳарчон монанданд. Агар стая и гург да вожди зур боша, стая и зур мешавад. Тоҷикистони мардуми тоҷики моам айнан намо гурганд. Агар як вожди зур болои саршон бияку, беҳтарин стая и зур мешаванд, мощный стая мешаванд дунёда. Ин ҳами аст ҷавоботон, ҳами аст, бародарои азиз. Худо нигаҳбонтон.